ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, имрӯз 18 майи 2026 мебошад. қарор дорем дар боғи мо, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб, ва мо имрӯз ангурҳоямонро кам-кам хомток карда ба шакл дароварда истодем. Дар ин рӯз ангури мо аз гулфур омад, мана аллакай ғурраша шуд, вале мерезад бо кам-кам. хай рехтанаш ин табиӣ аст. Чӣ гуфтани ҳастам? Ангури мо дар ба шакли дар сутум ҳарфи веи лотинӣ аст. Як тарафаш ин тараф мерад, ана инҷа нишонти нахта. Мана ин сутум аст. Якта, дута, сета поя задагием дар баландии 80 сантиметр, пас аз вай 1 метр, пас аз вай 120 ҳамхел зина поя задему, сим кашидем ва мобайнаш токро шинон даҳем. Ба ду тараф мо токро медиҳем. Мана як тарафаш вай тараф меравад, як тарафаш ин тараф мебиёяд. Акнун имрӯз мо чӣ кор кардем? Инҷа нишон дод. Мана ин ангури ҷавс мебошад, ҷавси маҳаллӣ мебошад. Мо гирифта навдаҳоро дар болои симҳо бастем. Аз ду тараф байнашро кушода кардем. Байнашро кушода кардем то ин ки касал кам шаваду каме баргои тагро гирифтем, то ин ки шамолдаро шаваду касал нашавад. Акнун тахминан баъд аз 3 рӯз ман коромро тамом мекунам. Ҳамин амалиётро бо маҳлули скор дар ёдтон гиред. Бо маҳлули скор 5 грамм дар 10 литр об мешӯем ва инчунин бо ягон 10-15 грамм мо спилан нурелде ягон чи омехта мекунему, мезанем то ин ки ба касалии анамо ҷел задан ин гирифтор нашавад. Ба касалии ҷел задан ангуре ки мебинед ангури ҷавс аст. Мо аз ин якчанд ниҳолашро дорам. ин тирамо ё ки ин зимистон метавонед харидорӣ кунед аз ман ин ангури ҷавсро, ниҳолашро. ҷавси роҳатӣ аст. ин яке аз беҳтарин ангурҳои ҷаҳонӣ мебошад. ҳамдиёрони азиз, мана инҷо мо бо сим навдаҳоро бастем. бинед ки ранги салдат қатор мебандем. мана ҳозир ман наворро гирифта ба шумо худам як нишон диҳам аз наздиктар. ҳамдиёрони азиз, мана чӣ хеле ки гуфтем, сутум ҳаст ва сета зинапоя ҳаст. Сим кашидагӣ ҳастем. ду қатор ва байни сим мана як қатор вай тараф рафт, мана як қатор вай тараф мерад ва як даста ин тараф мебиёяд. мобайнро мо мекушоем. ҳамхел мобайнро кушода меравем ва баъд аз 1 моҳ худо хоҳад ин инҷа омода мерасад. ваяш инҷа омода мерасад, маҳкам мекунад. ин ҳамдиёрони азиз аз маҷбурӣ аст. агар ки шумо хоҳед ангур гиред, ҳатман чойлоб кунед ё ки ҳавоза кунед. чойлобу ҳавоза ин беҳтарин аст. ин қинд аст. ин кор дар ин ҷо қинд аст. гирифтани ангурам камтар аст тонаш. чойлоб хуб аст. кори чойлобам осон аст. ҳама ҷиҳат чойлоб осон аст. ин аз маҷбурӣ аст. вақте ки агар ин намудашро сохтед, ҳаракат кунед ки ҷӯяи шумо ба монанди ман аз шимол ба ҷануб наравад. ҷӯя ки шумо аз офтоббаро ба офтобшин равад. чунки ҳар рӯз тобистон ба соати 12-1 чӣ қадар гарм мешавад. хушоҳои шумо зери офтоб ки монд, ҳамин месӯзад. аз ман месӯзад. ман ноилоҷам, дигар ягон илоҷ надорам. аз ман месӯзад. ман ҳамиро ними боғро вайрон мекунам олӣ, барое ки бечойлоб намешавад. акун барои чойлоб кардан маблағ даркор. маблағҳои мо дар ҷустуҷӯи об рафт. мана мо 66 метр дигам задем, об набуромад, босӯхтем. хай об як чизе ҳаст ки барои вай ҷонатро медиҳӣ. ҳамдиёрони азиз, ман хел обод кунед, боғҳо роҳат кунед, омада бегоҳо кор карда ва дар ин ҳаёт аз худ якчи боқӣ монед. боғ монед, номи нек монед, хубӣ монед. зиндагӣ ҳаёт мегузарад. фақат хубию ҳаёт, хубӣ ки кардед дар ин дунё мемонад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони шумо бошад. мана агар аз ҳамин суханоҳои ман каме ҳам ёд гирифтагӣ бошед, бисёр хурсандам. агар маъқул шудагӣ бошад, як лайки оҳистакакро ҷиқед. дар паноҳи худо бошед.